салом дӯстон, оё шуморо пранке кардан ки 400 майл рафта бо духтари қалбакӣ вохӯрӣ кунед? Агар шумо рӯбарӯ нашуда бошед, як мухлиси Юнайтед шудааст ва имрӯз оиди ӯ ва дигар пранкҳои футболӣ суҳбат мекунем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. Yagex сарпарасти эҳсосоти футболӣ. Дар Yagex регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfood. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Якум, Жозе Мауриньо. Жозеро дар вақти дар Лондон кор карданаш пранке карда буданд. Ӯ ва дастааш Челси дар сафар дар Линкольншир дар меҳмонхонаи Forest Pile Hotel буданд. Боре ба ӯ занге омад ки футболбозон тамоман аз ҳолатҳо норозиянд ва Жозе бе ҳеҷ бахшиш пурсиданро оғоз кардааст. Баъдан шахси пранк карда Джеймс Смит ва дӯстонаш хабарҳо бароварданд ки Жозеро пранк кардем. Хай чиам гуфтан мумкин, дар Аврупо чизе накардам, худро муваффақ меҳисобанд. Онҷо сухан дар бораи Мавриньои бузург мерафт ва аз ҳисоби ӯ дигарон ном баровардан гӯяма мешавад. Дуюм, Майкл Оуэн. Майкл Оуэн карьераи худро соли 2013 дар Сток Сити анҷом дод. Ҳамдастаҳояш барои ӯ сюрприз омода карданд. Пеш аз бозии хонагӣ бо Саутгемптон, дӯстонаш мошинашро бо тухму гулҳо ҷазир карданд. Гӯё пранк. Сухан дар бораи мошини оддӣ не, балки Mercedes S63 меравад. Оуэн аз ин кори дӯстонаш ҳатто нороҳат нашуд. Пранк ҳам бояд ҳамин хел бошад ки касеро хафа накунад ва ба хушҳолӣ гузарад. Фаромӯш намекунем ки футболбозони Сток на ҳамеша пранкҳои хуб доранд. Сеюм, Кенвин Джонс. Бачаҳои Сток агар боре бо гулу тухмҳо пранк карда бошанд, барои ҳамдастаи дигарашон ба таври дигар амал карданд. Кенвин Джонс. Онҳо дар шкафи Джонс 7 калаи хугро ҷой карданд. дӯстонаш фикр мекарданд ки ҳамлагари даста баъди дидани он ҳайрон шуда ханда мекунад, вале ин хел нашуд. Гап сари он меравад ки Кенвин Джонс мусалмон мебошад. Дар ислом чӣ хеле ки дигар одамонам медонанд, хук чизи ҳалол шуморида намешавад. Бо ҳамин сабаб Джонс чизе барои хушҳолӣ дар ин пранк надид. Чорум, Марио Балотелли. Супер Марио боре бо пранки моҳӣ дар Манчестер Сити рӯбарӯ шуд. дӯстонаш моҳиро дар ҷавонаш не, балки дар мошини 150 000-аи Мазератиаш монда буданд. Боре Балотелли қафои мошинашро боз карда аз бӯи бад қариб бемор мешуд. Ки ин корро карданашро Марио намедонист, вале боварӣ дошт ки яке аз ҳамдастаҳояш мебошад, чунки солҳои охир ӯ бо онҳо масхараҳо мекард. Панҷум, Златан Ибрагимович. Златан қурбонии пранк не, балки иҷрокунандаи он буд. Шӯхии ӯ серсарусадо гашта буд. Вақте ки дар ПСЖ бозӣ мекард ва дар бозие дар курсии эҳтиётӣ шишта буд. Замоне ки Лавези дар майдон бе ҷароҳат бозӣ мекард, Златан ба духтурони даста ҷиддӣ ишора мекард ки ба майдон раванд. Духтуре ки ба дигар самт мерафт ба ӯ бовар кард. Златан ҳарчанд шахси ҷиддӣ аст, вале шӯхиро дӯст медорад. Медонед боз ки ин гуна хислат дорад. Шашум, Криштиану Роналдо. Тақрибан 10 сол пеш Роналдо бо ҳамватанаш Куарежма шӯхие карда буд. Роналдо мошини ӯро бо фалгаи алюминӣ пӯшонид ва имзои худро болояш гузошт. Ин ҳам пранк буд ва ҳам бутсии нави Роналдоро реклама мекард. Куарежма оиди ин чиз дар сомонаҳои интернетӣ фаҳмид ва дар твиттераш капитани худро қайд кард. Роналдо бошад гуфт ки дар бозии баъдӣ тез ҳаракат бошад. Чӣ хеле гуфтем, пранк бояд танҳо бо хушҳолӣ хотима ёбад. Ҳафтум, Жерар Пике. Чӣ гуна одам будани Пике дар ҳамин ҷо нишон дода мешавад. Ӯ ҳамеша мазоху масхараро дӯст медорад. Ҷабрдида дар соли 2018 Филиппе Каутиньо шуда буд. Ин пранк пеш аз бозии Суперҷон шуда буд ки Пике ҳамеша бо обуначиёнаш дар Инстаграм дар алоқа буд. Вақте ки одамон розӣ шуданд Пике пранк кунад, вай ду чӯбчаи дандонкӯбакро дар курсии Каутиньо гузошт. Ҳамлагари бразилӣ бехабар аз он шишт ва дарҳол аз ҷояш хест. Пике аз ханда суст шуд, зеро пранкаш амалӣ гашт. Ягона чизе ки Пике аз пранк кардан фаҳмид, ин на ҳамеша камёб шудан аст. Ҳаштум, Патрик Эвра. ҳанӯз дар вақти Манчестер Юнайтед буданд, Пике кафшҳои Эвраро ки бо исмаш тайёр шуда буд, оташ задааст. Пике намедонист ки бо Эвра шӯхӣ кардан кори хуб нест. ҳозир мефаҳмед барои чӣ. Ба гуфтаи худи Эвра, ӯ баъди пранки Пике кафшҳои ӯро гирифта бо ахлот пур кардааст. Ин дарси хуб ба Пике шуд. Нӯҳум, Анхел Ди Мария.
пранк бозии хандаовар нест. пранки Давид Луис бори Ди Марияро қариб зиндонӣ мекард. ин чиз дар замони бозӣ кардан дар Бенфика рух дода буд. Луис хеле ин чизро хуб нақша карда буд. ӯ актёрҳоро ба иҷора гирифта буд то ба мошини Ди Мария наздик шаванд. ҳатто пулиси он ҷо истода шахсони ҳунарманд буданд. Ди Мария аз ҳолати пешомада талхакаф шуд ва Луис дарҳол омада ӯро хушҳол кард. ин ҳама хурсандиро аз рӯи Ди Мария дидан мумкин. хайр, ба ёд доред мухлиси Юнайтедро ки дар оғози навор қайд карда будем. ӯ мисли Ди Мария хушҳол нашуд. даҳум, ҷаноби Слан. Слан як мухлиси Юнайтед буд ки дар ҷашне бо ду мухлиси Ливерпул дар Мексика шинос шуд. онҳо оиди ҳолатҳои футболӣ бо ҳам баҳсҳо мекарданд. чун одатан кор то ҷое расид ки мухлисони Ливерпул Сланро ба ҳабс партофтанд. ин ҳам он қадар кори хуб набуд. хулоса, баъди ҷашн онҳо ба Англия баргаштанд. пранки асосӣ ҳам ҳамин ҷо рух дод. мухлисони Ливерпул аккаунти қалбакӣ дар Фейсбук кушода номашро Эма, яъне зан гузоштанд. онҳо бо Слан тақрибан як моҳ суҳбатҳо карданд. Слан ба он зан гӯё меҳр пайдо карду хостанд вохӯранд. мухлиси Манчестер Юнайтед 9 соат дар роҳу 3 соати дигар мунтазир монд ва танҳо баъд фаҳмид ки ин пранк будааст. ана он ҷо боз рақобат байни Ливерпул ва Юнайтед дучанд шуд. кадом пранки ҷаҳони футбол ба шумо писанд омад? дар комментария нависед ва моро пайгир бошед.